пиршавӣ калонсол будан бад нест? ҳеҷ кас пир шудан намехоҳад. Одамон орзу мекунанд ки ҷавонии худро ҳеҷ набошад то синну соли камолот нигоҳ доранд, вале вақт барқасо мегузарад. фоизи аҳолие ки аз 65 сол боло умр доранд меафзояд ва хеле муҳим мешавад масъалае ки одамоне ки ба ҷавонии сеюм расидаанд чӣ гуна имкониятҳо доранд. ҳоло синну соли одамро на аз рӯи шиноснома, балки аз рӯи маҳорат ва қобилияти фикрию иҷтимоии ӯ муайян мекунанд. ин ҳолати одам на аз рӯи синну сол, балки аз рӯи саломатии ӯ муайян карда мешавад. пирӣ ҳамон вақт меояд ки беморӣ ва нотавонӣ дар иҷрои корҳои ҳаррӯза бар одам ғолиб меоянд. баъзе одамони нисбатан ҷавон ҳарчанд чандон умри дароз надида бошанд ҳам, вале аллакай пир шудаанд. ин қабил одамон одатан ё бемории кӯҳна доранд, ё маъюбанд ва ё ягон фоҷиаи зиндагиро аз сар гузаронданд. бисёри онҳо мардумгурез шудаанд ва аз зиндагӣ дилхунук гаштаанд. дигарон бошанд дар пиронсолӣ ҳам рӯҳи болида доранд, кӯшишу ғайрати ҷавонӣ доранд, ҳаёти пурмаҳсулро аз сар мегузаронанд. баъзеҳо мегӯянд ки пирӣ он қадар ҳам бад нест. магар ин мумкин аст? ҳамааш аз он вобаста аст ки мо ба ин масъала чӣ гуна нигоҳ мекунем. агар аз нуқтаи назари қувваи ҷисмонӣ, ғайрат ва камтар будани бемориҳо бошад, он гоҳ худ аз худ маълум ки ҷавонӣ беҳтар аст. вале барои ноил шудан ба боварии том ба худ, тафаккури солим, дурандешӣ, нуқтасанҷ будан, маҳорати одамшиносӣ, озодии бештару ташвишҳои камтар, калонсол будан шояд беҳтар бошад. таҷрибаи ҳаётӣ ҳамеша хуб ёрӣ медиҳад. масалан, аксарияти файласуфон, оҳангсозон, рассомон ва нависандагон бо мурури калонсол шудан такмил меёбанд. магар аксарияти одамони аз 65 сола боло аз бемориҳои кӯҳна азоб намекашанд? дар ҷамъияти мо зиёда аз 80% одамони аз 65 сола боло ягон проблемаи ба саломатӣ вобаста буда, масалан фишори баланди хун, артрит ва бемориҳои дил доранд, вале ин бемориҳо умуман ба гум кардани қобилияти корӣ сабаб намешаванд. пиршавӣ пеш аз муҳлат ва гум кардани қобилияти корӣ асосан натиҷаи тарзи зиндагӣ, тамокукашӣ, истеъмоли машруботи спиртдор ва кофеин, суистеъмол кардани доруҳо ва нашъа мебошанд. вазни зиёдатӣ суръати пиршавии ҷисмонӣ ва шаҳвониятро метезонад. ба пеш аз вақт пир шудан, истеъмоли маҳсулотҳои серравғану тозакардашуда ва ба эътибор нагирифтани машқҳои доимии ҷисмонӣ низ таъсир мерасонанд.